ҳамдёрони азиз, дар ҳамин боғи дударакамон Фаридун дар адирҳои деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб як намуд себро дидам. Себ 3 сола ҳаст, а? Ҳамин сол 3 сол. 3 сола ҳаст. Ин аллака пухта астми? Не, ҳозир дертар мепазад, просто ранг дуруш сурх айнан. Дертар мепазад, дарунаш сурх? Якча чинда чмечашен. Якча кани газида бинем, бисмиллоҳи раҳмони раҳим кани бинем. Ин себ чӣ хусусият дорад? Ин барои касали қанд бисёр фоида дорад. Туруш астми? Турушака. Турушак аст. Хай, бу чӣ фоида дорад? Мо интернетда хондем, барои ҳамин основной барои касали қанд бисёр фоида дорад, ба компоти ба маза мешавад. Дуруш нест сурха. Туруш будааст? Турушак ҳоли напухта охир. Ҳоли напухтааст. Паза камтар ширин мешавад? Камтар маза мегирад, ки турушаки ба маза. Ин компоти нағз ҳам мешавад, а? Компоти бенавад хуб мешавад. Агар ина экстракт гирану сок кунан агар Вообще зури ба. ин беҳтарин. Ина хушк карда хок кунед агар Бо зури зур мешавад. ана ҷураҷони ман то айн зиёд кун, мо аппаратча ташкил кунем биёрем, хока гирем барои мехаран ку оби зулолу дигар. Ҳамина ташкил кунед, мо аппаратча ташкил мекунем. Иншаллоҳ. Худо хоҳад корхонаҳои ҳаст ки ёрдам мекунанд. Ина бинед ҳамдёрони азиз. Себро. Номашай хотир буромад, чӣ ном дорад? Номашай хотиртон буромад? Намедонам онам. Ин дар ҳақиқат себ будааст, лекин сурх. Яъне себи турушаки я бо шумо навор карда буда як канда интересно бикунад чӣ себ бошад. Бу як себи дигар. Бу як. Декоративни сорт. Декоративни сорт канда. Ин себча ку? Ола. Декоративни сорт. Ола? Апилитил. Бордор кунандаи себ. Ин себ бордор мекунад. Гардолуд кунандаи ҳамин себҳо мебошад. ҳамдёрони азиз, Фаридона дидед пухтагиашро ки доногиашро ки кордониашро ки ҳамин себчаро овардааст. Ин себ дулона бори, на? Чени дулона аст? ҳамин себро шинондааст ва баҳор замбурҳо ин гулдашиштаву дигар гулдашишта бордор мекунанд. Инчунин шамол ин гулро ба он гулҳо барад агар гулҳои вай себ бордори нағз мекардааст. ин декоративни сорта агар ҳамина хушро нигоҳ кунӣ, ҳамин бозорҳои худмонда мехаранд ку то 500-600 доллар мехаранд. Ниҳоша калон мекунишон. 500-600 доллар дадри ва ҳа? Пеш машина шинондагиам ку машина. Ха. Даги 500-600 доллар. ма магазин кушо мефурӯшем парвона кунед. ҳамдёрони азиз, мана дидед дар паноҳи худо бошед. Мана бо ҳоли себи зарда меравем.